ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. аз ҳузури шумо дар канали мо хеле шод ҳастам ки ҳар лаҳза видеоҳои моро тамошо мекунед ва моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо дар бораи янами кавралино мешавад. метракиё ҳозир ма шумода нишон метиҳам чанд смияй ҳамаи ёра ма ай корвон ба навор гирифтагиям. аз якум дарвозаи корвон тарафи оптовӣ якум магазин. ина марҳамат, касое ки мехоҳанд омада мустақилона тамошо кунанд, нарху наво кунанд ва баъдан харидорӣ намоянд. инчунин дар зери янамин экрани телефонҳо мебинед шумо вая рақамҳои телефони фурӯшандара. шумо занг занед, нарху наво кунед ва баъдан харидорӣ намоед. агар ба шумо мисол қолин ё ин ки ами кавралино дар кор бошад, ана марҳамат тамошо кунед. ҳамин намудош мисол анамин метракиё и бариш 3 метра дора, 2 метра дора. ина 3 метраоша 200 сомонӣ мегиред шумо. 220 сомон, 200 сомон, 180 ям доран, 250 сомонаям доран. хулоса ҳар хелай ами нархошон. баъд анаи дубасе янаи савзак янами паласа дубасеш тайёр 170 сомон тайёруш. иҷада бона бинед инаи намудо ино барошон 2.5 нархои иноям ҳар хелаян. 180 сомон, 160 сомон, 140 сомон. и вобаста ба инами сифаташу, вобаста ба бариш ҳамино ҳар хелаян нархошон. набинед и бисёрам паласи хушрӯ ғавзай чанд намуд гул дора. бинед сирхшастай чанд намуд ранг дора ниқтараш. ҳозир ма иҷарам нишон метим шумода. ана иҷа дӯстони азиз инаи барои корхонаҳо бисёр вақт мегиранд. аднатониё анаи 3 метраш 95 сомона дора, 120 сомона дора. ё барошон 3 метрияй. ҳамин нархи кавралино нархое ки ма гуфтестам, нархи 1 метрша дар назар дорум. 1 метраш мисол бараш на 3 метра дора, бараш 2 метра дора. яъни 145 200 яъни 3 метро 200 сомон 1 метрш. иҷада бо 70 сомона доранд. паласое ки ҳаст ки 70 сомонай нархи 1 метрш. на марҳамат. и тарафта қолиноя тамошобинони азиз. қолино ҳар хелаян. мисол шумо 5 ба 3-ра ай 1000 сар мешава нархиш аз 1000 сомон. нархи ами 1 5 ба 3. тамошо кунед дӯстони азиз, чихе қолинои ҳар хела омадагиай. касое ки мисол чӣ нархе шумода дар корай, чӣ размере ки шумода дар корай аз ами қолино шумо занг занед, аз худи савдогар пурратар бо маълумота гиред. иҷада бинед ана ин намуд ваё ино квадратка ки мефурӯшанд. ина намуд қолинои инам хеле ваёра қиматиёра. 1 квадратураш ино ҳастай $15, $20, $18. 1 квадрача ҳам хеле ҳисоб мекунанд. яъне ки 100 сомон 150 200 сомон ҳам хе мешава 1 квадраташ. марҳамат, шумо да чанд ба чанде ки дар кор боша меоед ҳисоб мекунанд ва баъдан нархша ба шумо мефаҳмонанд. ана бинед $15 $15-20. қолинои қайроқум ам ҳастай, қолинои туркӣ ам ҳастай. ҳар ранге ки мехоҳед ба хости дилтон иҷада пайдо карда метавонед. интихоб дар иҷа хеле зиёда. интихоби ами қолино гулошона бинед. яъне ин тараф ино дарошка буринанд. метракӣ
иёям амихелай инош $10, $12, $8 ваиш метри квадратиш. на тамошо кунед. патошо набинед чӣ қадр сахти хушрӯвай. яъне ин тарафтам ҳаст гулӯи ҳар хела. ёш ваян қулинои майдатаран. ёшам ҳам хеле ҳисоб мекунанд дӯстони азиз. $8, $10, $12 ҳам хеле ҳисоб мекунанд як квадратча. хеле ки гуфтум меоед бо аз наздик хутон арзон мекунед, нарх наво мекунед ва баъдан харидорӣ менамоед. ана ин намудош аст бо 160 сомон як метри квадратиш. не квадрати нест дӯстони азиз, бахшиш. И бараш 2 метраяй, 1 метрш 160 сомон. дарушка иҷада бо инчунин дигар намудош ҳастанд. марҳамат тамошо кунед. ана ин намуд қолино $8 будай метри квадратиш. марҳамат. агар ба шумо лозим бошад дӯстони азиз, бо суратошам равон мекунам. вақте ки ба нами рақамо занг занед, пурсед ва бо пурратар ба шумо мефаҳмонам ки чанд қадараш чанд сум мешава. мисол квадратураша ҳисоб мекунанд. анамин вобаста ба ҳамун хонае ки шумо барош қолин харидорӣ карданиед. ана бинед 150 сомона ҳастай дарошкои хушрӯ 1 метрш бараш ягай. хулоса дӯстони азиз, ин буд видео дар бораи кавралину, дар бораи камакак дар бораи қолино. мо имрӯз худмон гуфтем барои ҳамин балкон якта қолинча гирем. ина мисол ҳозир мо вай гирифтем. як қолинчаи арзон гирифтем. мисол якум сортш неву намхе и ваяй баруш дыйнимай дарозиш 3 метрай ҳамин намуд қолинчара сифати намедонам дуюм сорт ё сеюм сортш. анами дыйним ба 3 дӯстони азиз 730 сомон ғалтид ба мо. ина марҳамат тамошо кунед. иёра агар ки ҳамин дыйним ба 3 ки навзи мо 730 сомон да харидем ин намуд сифатша. агар сифати якум сортша мисол харидӣ, шумо метавонед ки ина дар 2000 сомон ба фикрм қариб 2000 сомон мешава. агар сифати якумша, сифати аълоша агар харидорӣ кардед. хулоса имрӯза видеои мо ба поён мерасад дӯстони азиз. умедвор ҳастам камакакам боша писандтон гашт. хайр то